салом алайкум дӯстони гиромӣ. имрӯз дар яке аз марказҳои фурӯши дар трезаҳои пластикӣ тоҷикӣ русӣ ҳамаи наве ки мақсад барои мову шумо барои хона чизе ки набошад лозим аст. як мағозаи мақсад фурӯши дар трезаҳои пластикӣ чӯбӣ оҳанӣ ҳамаи навъҳош ҳаст. дӯстони гиромӣ қарор дорем ҳозир ҳамаи амро аз бародармон хоҳиш мекунем нархоша ба мо шумо мефаҳмонад, чунки бозам такрар шава як муддат буд ба шумо пешкаш накарда будем видеора. акнун аз ҳамин рӯз сар карда мақсад ки нархи навъҳоро дар моҳи шарифи рамазон ва нисбати пештара чӣ фарқият дорад ба шумо пешкаш мегардонем. ба шумо тамошои ба фароғат. агар душвор набошад пеш аз ҳама як лайк бизоред ва давом ҳамин трезор акаҷон нархи навоша қатъи размерош мегуфти аяла ва михел ба хотире ки мо дар якчанд хоҳишед ки як махдам ҳамин мақсад навор мекунам. бисёртар хоҳиш кардан ки бо нархҳое ки ба фикрам ки тағйир кардагия як кам беш фесагия нархи наво ба фикрам ба ҳамин хотир ҳамё чанди месанака размер як 20 ба як 30 620 сум бо арзон мешавад. сенаҳое ки барои савдо мондагӣ бо хоҳишмандо бошанд, харидоро бошанд ва баъз канали шумо агар зан бизанед бо арзон мешавад. ина дӯстон худи шумо шинена бародарон, агар мақсад аз тариқи ҳамин канали мо занг заден бо арзон ани мешавад суҳбат мекунам бо иншоалло бо скидкаи идона аним дорад. хоб ёш 600 сум ишам арзон мешавад. ишаним ҳама чиза я бо ду калитка ишам як калитка фортишка. аҳа ина майдако 40 ба 50 буда 170 сум ай 170 сум 180 сум и барои акошкои ам баня ва ҳам хеле чиза мақсад ҳамаш ҳамаи нархе ки мондагани бо ҳамаш арзон мешаванд. таҳфиф дорам мақсад. инаиш як 20 ба як 30 як калитка 580 сум бо арзон мешавад. бо арзон мешавад. ҳамаш материали тоҷикӣ ая ҳамаш материали туркӣ заказ қабул мекунем мақсад ё фақат агар заказ шавад ҳам размер ва ҳам качество мақсад ҳама чизи качество баланд кунем қабул мекунем. маълум ки буд золотой ду боз меган мо дода чхелига ҳастай ҳамаи намудаш масалан и чанд сум буд и 560 сум 560 як сум 20 ба як 30 ҳамои чай тар як экранаиш ина шала ки мебинем сон хулоса ҳамаи навъҳош ҳаст трезор як 20 480 сум 480 сум як ба як 20 инаиш як 20 ба як 40 580 сум 580 сум як 20 ба як 40 650 сум бо арзон мешавад. мақсад ҳамаи бародаро сенаҳое ки гуфтесем ҳамаш арзон мешаванд. мақсад нарх мондагӣ бо агар серьёзни харидор бошад агар бо суҳбат мешавад чақсақ мешавад. як 20 ба як 40 600 сум бо арзон мешавад. ин 630 сум бо арзон мешавад. як 20 ба як 40 дастай 600 сомон бо арзон ани мешавад. як 10 ба як 30 500 сум бо арзон мешавад. 500 сомон. и ароба ам фурӯши ай не ароба кори хуҷагӣ она бушко чи ака бочко айна тараф тешгүй тарафа на бушкое ки аз тинкаи ғавс сохта шудагӣ ай. хоб сетонай ана нархиш 7900 ай 7900 ҳамаш як чиза ба фикрам бо арзон ина 3500 бо фарқ дорад. и ба фикрам майда ай и доним бошад да бошад чанд бошад доним ай. хоб ба фикрам ки бародаро бештар мехостен ин бушкора нархоша ина бушкои тинкаи ғавс қатъияй. хоб сетонаш 3900 и занг намезадастай. хоб ина дӯстон шумо якчанд маротиба хоҳиш карда будем. мо низ баҳри хоҳишҳои шумо кӯшиш мекунем ки хоҳишҳои шумо бароварда шавад. як бора ҳами дарвозаро ҳам бигем акаҷон мако чи дарвоза чандия размераш нархаш 3.5 ака баландиш аз 3.5 то 4 метр як нарх ай баландиш 2.70 паҳмиш аз 3.5 то 4 як нарх мақсад 4000 бо тахфиф дорад. ин қатор алоҳида гуфта метонем ё ки ина 3 ба 2.70 3 ба 2.70 нарх шад 3.5 чи тахфиф дорад. инаиш 4 ба 3 ака 4 ба 3 дӯстон камтарак мо рӯпарои авто истагия не ки иншоалло ба амри худо мақсад ки мебинем дарвозаҳои нағза мо як ҷой дорем аде ки ҳамаи намуди дарвозаҳо худшон месозанд бо заказ қати размер дар кор бошад заказ қати яним мақсад ки хоҳиш қабул мешавад. чанд нарша чанд гуфта ка
ки 5,500 гуфтем бо таклиф дорад. 5,500 бо суҳбатани мешавад. Иш чи ака? 4,800 ака. 4,800 размерш чанда? 4 ба 3. 4 ба 3. 4,800 нархш. Дил хоҳ мехостагишон ҳам мехоҳанд. ин ҳамиҷа ба фикрам ки месозе на ака ин ҳамиҷа хитон мақсад ҷое ки мақсад дар рӯза тайёр мекунанд хитчон размерое ки шумо дархост мекунед дӯстон. хоб ин дар рӯза чанд буд? 6,500 ака. 6,500. дӯстон имрӯз 9 май рӯзи ғалаба 2021 нукта намонад ки видеои мо видеои навай. хоб нархое ки мақсад дар нархҳои идона ишам ами дарозаи 4,800 гуфтем омида. 4,800. Инау бар иш иш 4,500. 4,500. бале. ёра оз нархош ҳам мартиба гуфтем а? гуфтем. хоб ин тараф аним гуфтем нархоша дидем а? дарозаи хайтек бо баоҳани ғавстар шаяка. ина я? ина банги а? банги аму дарозаи ки 5,500 гуфтем иш 7,000 шая. тнкаш качсаш фарқ мекунад? баландтар ай. фаҳмо. ина дӯстон як ҷои васеъ ки дил хо дарозаро метавонен биёбед. суроға ноҳияи восеъ назди бозори марказӣ. ина дарои пластикӣ 70 ба 1,90 600 сомон. бо шояд ки тахрифан ишани ҳамон хел иш размериш чанда? 1,80 ба 70 ами се размер 70 памишона яка 1,80 чанд ҳар сеш я нархе 1600 сомон. ина дарое ки як даро як табақаву ду табақаву чанд сомон ям як табақош 650 сум дора яка дарунаш материал кати 750 сум дарун берна ҳам замоко қатишона ҳамаш я борис ки ма даро ҳам мегӯ дарунаш берна е дарун бернаш оҳана я 750 сумай иш 650 сум ба хотире ки иш дохилиш материали мақсад оҳан неста я материал дорад и дохилиш оҳан ай дарун берн мустаҳкам ай хулоса ба қувват ай нисбати ям хеле хоб ё чи фарқ мекунад дигаро ё ҳамин чизан ина дарои ду таваққа ина дарои ду таваққа дарунаш материал ай чанд сум ай 1000 сум 1000 сум ки дарун берунаш оҳан 1450 1450 бо арзон мешавад. хоб дӯстон боварӣ дорам ки рақамҳое ки мо дар болои экран мегузорем занг мезанен барои шумо дилхоҳ чизе ки мехоҳед дилхоҳ размере ки мехоҳед омода мекунанд тайёр мекунанд. ҳатто агар ба фикрам ки агар ба арзира бигирен шояд ки дастафканим дошта бошад метавонанд агар бисёртар бошад ка ба фикрам бисёртар бошад агар ба фикрам ки хоб дар рақамҳои болои экране ки мебинен занг мезанен пушаймон намешавед ва чизе ки мехоҳед дар ҳамиҷа ҳаст. хуб дарои чӯбӣ шаъним ака бибинем дарои чӯбӣ сирхи сиёҳ 500 ё аму як чанд 2 ба 80 2 ба 90 чанд суми анаки ё 500 сум ина ёша 400 сомон. хоб ин дарои чӯбие ки ягон ҷо меяё ки сохти тоҷикистон ай тоҷикистон ам ё дарҳои чӯбии тоҷикистон. хоб ина ёра нархоша гуфтем ё ки нагуфтем ё чандян 850 сум дарун ламинат берун оҳан. хоб 850 сум ё бо аямё табақа ам дорад паҳмаиш я табақа ё паҳмаи чӣ хеле светошона светошон фарқ дорад инам дорад ду тарафа 1300 сомон. ай пеш ай дур суда ки ҳамаш меяд пеш мерай нимаш намеяд
даро сетоих шудоше دل باشه و چی سیتی باشه چی سیتی ما 1000 سومه باز یک دقیقه درون و بیرون آهنی غوث خطی یک طبقه چند سوم 1000 سومه 1000 سوم دو طبقهش 1600 1600 سوم اکا جان یا برای نمرو تا بگو شخصای در که لازمه زنگ بزنن 918 918 42 42 33 33 40 40 32 33 42 42 33 40 خب 918 قطعی دوستان گرامی میتونین به معلوم زنگ زنین دل خو نرخ میخواستگیتونه در روزای میخواستگیتونه اگه کمون بخواین مقصد که با معلومات بیشتر هم میتونین اخری اکا بگیرین